Ассалому алайкум бардор. Рӯз қарор дорем дар ноҳияи Фархор барои шумо як мотосикл мондем. Кончики соли барош номаълум аст. Дар садама шидагай тай камаз ромагай ҳами вилкаш ҷазир шидагай мотосикла. Моторш номаълум чанд кубай. Састаниш беҳад хубай, хеле бад нестай. Қисми мақсад ки мотор залал ёфтагӣ нест тамоман. Марама тамошо кунед қисми қафои мотосикл. Беҳад қисми қафош полни, нижни часпш полни созай мақсад. Ҳам пеши вилка, фақат вилка дорай. Алиш баъд болош ҳами бакш пачақ шидагай. Шкоф шидагӣ нестай, фақат пачақ шидагай бакш. Ин қисми қафои мотосикл. Мотосикла меоран аз Хитой. Ҳамун рӯзу шавари мекунам. Тоҷикистон тамоман гаштагӣ неста. Ин қисми қафоша тамошо кунем. Пеш ҳамаш опорни диска жидкса тормозо. Ин қисми қафош. Марама тамошо кунем бардоро. Моторш ягон чиз залал ёфтагӣ неста. Моторш 100%. Ягон ҷо шикастагӣ, ҷош ягон проблема на. Фақат ҳамин қисми пеши на вилка шикастагӣ. Фақат вилкаро алиш мекунӣ. Дискаи пеш шикастагӣ. Марама тамошо кунем. Нархш боша ба маслиҳат. Номерои телефон чанд ака? Номерои телефон боша 903 88 28 29 занг занем бардоро. 903 88 28 29 занг занем. Бо муомила дорай. Нархи шоло ва рамон ки соз мегирем бардоро. Марама тамошо кунем. Мотосикл қарор дорад дар ноҳияи Фархор ая.